ассалому алайкум мардуми тоҷик, мардуми дур аз ватан. Якчанд рӯзи дар шабакаҳои иҷтимоӣ як навора дидум бисёри бад тову хурдааст, масъалаи аэропорти Кӯлов. Як бор шумо аввал навора бибинед ва баъдан боз суҳбат мекунем. мардум инами кадом инами аэропорти Кӯлов омадагем. Инами багажомо ҳамаш стреш доштан, багажомо ҳуяй бачора телефоношон естан, телефоношон снимат кагия дарми багажо гирифтагиян. 11 дона телефони ҳамун инсон нестадан ҳамуҷа. бародарон, наворе ки дар шабакаи иҷтимоии фейсбук партофтагиянд соли 2020 дар ютуб мондагиянд. Ин навор соли 2020 ва боз гирифтен ана ҳамин навореро партофтем ки 4 сол пеш шидагия. Ман дар бораи навор чӣ гуфтанем бародарон? Дар бораи навор вақте ки ҳамин ду бародаре ки меоянд мегӯянд сункои мо гуфтагиай 13 телефон монестай. Вақте ки шумо телефон оварден ё якчанд чизҳои дигар, инора бояд шумо декларатсия мекардем. Ва шумо вақте ки декларатсия накарден, вақте ки ҳаминое ки нишон додан декларатсия кардагӣ нестанд, инора